нафаре қисса мекунад, мегӯяд бо васвоси шайтона ҳалаҳалаи занам очаагма бурдам дар хонаи пиронсолон мондама, хостам ки ба хона барбигардам. дар раҳ мегӯяд беҳад авария вазнин дар рӯпара шудам ки 25 рӯзро ҳам фақат дар вазнихона хобудам. дар ҳамин муддат мегӯяд аз ҳар ҷониб бӯи модарама ҳис мекардаму аз ҳар ҷониб садои модарама мешунидам. ниҳоят мегӯяд рӯз монамбуд набудая худовандам шифомон дод. рӯзе ки ай беморхона бояд ҷавоб медоданд, бо худам тасмим гирифтам ки мерам рост очаагмаи хонаи пиронсолон мегираму баъд ба хона мерам. дар ҳамин ҳолат мегӯяд духтур диромада гуфт: мошоалло ҷавони хуб, чӣ ҳол дорӣ? мегӯяд гуфтам: ҳазору раҳмат духтурҷон, бениҳоят ай шумо миннатдорам. имрӯз бо кӯмаки дастгириҳои шумо ба по хестам. духтурам мегӯяд ба ман гуфт ки ай мо ҳеҷ миннатдор наша, чунки мо вазифамонро анҷом додем. нафаре ки сазовори миннатдорӣ бошад, ӯ ҳам модар тай мегӯяд. мегӯяд гуфтам: модарам? духтур гуфт: бале, модарат. рӯзе дар ҳолати вазнӣ хобудӣ вориди ҳуҷраат шудам. мегӯяд модарта дидам дар болои ҷойнамоз дастош тарафи осмон бардоштагӣ мегӯфт: парвардигоро, худат ваъда додаӣ ки 3 дуо бечуну чаро қабули даргоҳи тай. якташам дуои мои модаро. охир ина ман ҳамун модари ҷигарпора ба ӯ хотирдастома тарафат бардоштам ки ҷони мара бигира ва фарзандам умри дубора бубахш. мегӯяд дуои модарат ба мисли малоика қабул шуд. худо раҳмату мағфират кунад модарта. мегӯяд ҳамин хел дар назарам сахт расид ки гӯё айболом оби ҷӯшомада рехтам. охир мегӯяд хоб медидам ва олам гирья дорад модарам. модарон дар гур ҳам андар ғами мо буданд. садқаи номи муборак кун.